ба қарибиқат як бародар мо якта конкурс сар додем. И бародар ай тоҷикистонай канал дорад дар YouTube, дар Россия ки зиндагӣ мекунад. Номи каналаш Арбузҷан. Призои конкурс кроссовки фирми Ниай, очки VR, яъне 3D реальность. Телефон там мемони, видеоро гирём мекунӣ, ёки бозӣ аста, мисол 3D реальность ва бо як се чизи дигай шумо метавонед иштирок кунед. Барои иштирок кардан шумо бояд дар канали ҳамон бача подписатсия кунед. Номи каналаш Арбузҷан. Ссилкаш ман дар поён мемонам. Баъд дар таги охирон видеош, охирон видео ки дар бораи ҳамин конкурса шумо бояд бинависед я от Фарика ёки я участвую. Баъд дар канали Около Таджика бояд подписатсия кунед. Баъд дар канали Гап надорум бояд дар ҳамин канало бояд подписатсия кунед. Баъд дар таги видео аввал бинависед я участвую ёки я от Фарика. Тамом нехоҳед кор кардан накунед, тамом. Баъд информация дар ҳамин каналтон ҳуй боша. Мисол аккаунти YouTube-тон бояд ҷои информацияш ҳуй боша. Кадоме ки намедонад чихе ҳуй кунад, чихе бояд набошад, нози якта видео ҳастай, ҳамин бача худаш съёмка кардаги, нози нишон метем. Итак, как же открыть информацию на своем канале? В правом верхнем углу у вас будут настройки, заходим в них, и вот убираем тут две галочки. Не показывает информацию о том, какие видео мне понравились, и не показывает информацию о моих подписках. Все, сохраняем. И теперь мы потом сможем посмотреть, подписаны ли вы на нас. Амада салом, ма Фарик, имрӯз шумо дар нақл мекунем чӣ гапи дар ҳафтаи гузашта ва имрӯз дар программаи мо аниқ шид нархҳои патент дар шаҳрҳои Россия. Ноутбуки қиматтарин тонировка дар Тоҷикистон бо қимат шид. Nokia баргашт ва дигар хабаро. Дар сайтҳои российски дар лента новостей як хабар пайдо шид. Як бачаи тоҷик ҳатто дута духтарак шинос мешавад, файродшон мекунад як квартира. Сегодня я скучал, я тебе звонил, я хочу знакомства. Можно где-нибудь встретиться? Бо специальная квартира снимат мекунад. Мебарошона ҳамҷода бигем хайр мешинанд, менӯшанд ва дигар. Баъд бигем як бозӣ ҳастай ролевые игры. Ки медона хай кадоме будона, медона кадоме намедона. Дар вақти ин бозӣ дасту поча ҳами бачаро мебандан, бигем бозӣ мекунанд амхалӣ. Вақте ки дасту поша мебандан, ҳар ди духтар сразу ограбление мекунанд. Яъне сумои бачаро телефон ва чизоша мегиранд, квартираро мекунанд, ай квартира чи намеёванд. Дасту пош бастагии дадааш бо чизи дигар бо мебандан. Оқибати ҳамин кор ҳамин бача дунё мегзара. Яъне дамаш мегира, со хахча хавос кардан наметавонад, мамхе мемура. Рости гапа бигем ҷа ҳам ҷои ханда аст, ҳам ҷои зиққӣ, барое ки як ҷиҳат фикр кунед чихе ин бача бигем аз дунё гузашт. Яъне хай худтон фикр кунед, худтон уже хит кардед, худтон уже фаҳмидед. Ханда ҳамин ки наход чихе бигум ду духтара, якташ бо мактабхон, аҳамияти мактабхон ҳамора бигири бар як квартира бо снимат кунӣ барои ваё. Айрӯи қоида қонуни ислом бигирем, и бача дунё безеби бад гузашт. Оқибати духтаро якта шози дар судай, дар СИЗО шиштагиай, якта дигарш мактабхонае, вай домашний арест. Яъне айхона ҳеҷ ҷо баромада наметавонанд, як моҳ, ду моҳ. Ва ихе бигирем СИЗО, турма чизо ҳамаш гӯё мегзара, меравад домашний арест, страшни нестай. Фикр кунед чихе бача дунё гузашт. Айрӯи мисол нафс, айрӯи ки бигем хай зинокорӣ ва дигар чизо. Аммо дигар чӣ гуфта наметавонам, ай меғарзе ки худо бибахшаш. Тонировка, дуруш приду, тренировка, ака дигари хеле байдора, редко одамо дар мошинашон монда метавонанд, барое ки тонировка қимат шид дар Тоҷикистон 25% хест нархш. Барои чӣ? Ва чанд сум ҳозир ман гап нархи тонировка барои машиное ки то 2004 2500 сомонӣ. Бародар, чӣ мешавад амон 500 сомон харид кунӣ, 1500 сомон мо бародаро да як тӯҳфа мекардед. Машиное ки 2005 боло нархи ваё агон вариант дорен, хачан смай ко фикр кунед 3100 сомон барои машинои баъди 2005 бировардагӣ. ҳама ҳасос ша гуфтум чанд қимат шид, барои чӣ қимат шид шумо метавонед дар ҳамин сайт, ман дар поёни видео мемонам, дар описание будурен бухонед.
бисёр мара мегуфтам фарик нархои патена бугу, нархои патена буфам да регионо чансуми шидагай. Ака як ду рӯз пеш ҳами хабаро пайдо шид. Бигем як рӯз пеш даже бигем мешава ма як сайт ёфтам ва уже да чанд сайто пуришдагай. Ҳози ма як-ду суратша мемонам, баъд дар поёни видео дар описания ма номи як сайта менависам. Шумо онҷа бидроен, ҳамаша мебинед. Кадоме ки нафаҳмид, як бор дига ма дар комментария менависам, барои ки бисёр одамо намедонанд описания дар ҷои. Описания дар таги видео. Як бор дига мегум, уже 20 бор шид гуфтесам, хай ҳеҷ гап надора. Дар комментария бо ман номи сайта менависам. Дар описаниям ҳаст, ҳамонҷа медроен. Инам хари таблицаи, дар наиҷа номи шаҳроай, дар наиҷа закон, кай ами закон қабул шудагай, дар наиҷаш нархошай, инҷа да коэффициент, инҷа даш инаи шумо да дар кор нест. Фақат инамиҷа ҳар инамиҷаро нигоҳ кунед, тамом. Баъд номи кай ами закон қабул шудагай. Инам хали бародаро метавонед раҳмат нагед, метавонед раҳмат нагед. Ва як хабари дига бародаро, касе ки мисол бигем хайркунай, касе ки мисол бигем суми зиёдтӣ дора, касе ки мисол бигем метавона ёрдам дода. Ҳамин рӯз дар интернет якта сурат пайдо шид. Дар инстаграм дидим, бо ма дар чанд кас роӣ кард. Як духтарак имрӯз дар интернет сурат монд, очаш бемор шидагай, ота надора ва бигем хеш таворош нест. Хай инҷа дар ҳамин сурат мехонен, ҳамаша мефаҳмем. Дар инҷа номерош ҳаст. Ҳамин рӯз ман занг задамша, хадиш камтара гап задам. Гуфт ки ай Америка, ай Покистон ёрдам додастиян. Гуфт агар гуфт ки шумо да мисол агар гуфт шумо битонен, гуфт як-ду тамаз роӣ кунен ай Россия, гуфт инҷа да қимат бидай ва гуфт ай хиҷобу намёвам, номҳои ман зама да ма гирифтум нависондум. Ва хай ма хай чика бигум, гуфт форатона хитон ҳамин номер да занг бизанен, хай кадоми сумаш роӣ мекуна, кадоми мисол маз мехоҳад роиш мекуна. Мисол ма хеле маслиҳат ба шумо да метиҳам ки мисол ма ози номерои картама менависам, не поён да мисол, ва да описания кадоме ки мисол мехоҳад ёрдам додан, биё хай камтарак сум ҷамъ мекунем, мисол акна мегум 30-40 ҳазор, хай чанд қай ки мисол метонем сум ҷамъ мекунем, мисол то рӯзи 15-ума мисол сум ҷамъ мекунем, хай чанд сум шид, 7000, 6500 сум, 1000 сум, чанд сум шид. Ман мерам аптека, мисол маз мехарам, мерам шаҳри Казан, барои ки дар шаҳре ки ман ҳастам аэропорт нест, мерам аз шаҳри Казан ба дасти ягон кас роӣ мекунам. Ё ки мисол гап мезанам қатиш мегум ховари апаи фората, мисол сума роӣ мекунем та фората, дору мехарем роӣ мекунем, чигарги худаш бухоҳа. Баъд ман зангиш мезанам бу форатонам, бо зангша запис мекунам дар телефон, шумо да нишон метавонед ки ман мисол аниқ роӣ кардам ва ҳамон духтара гирифт, мисол ягон фреб дурӯғ нест. Баъд хай касе ки мехоҳад ёрдам дода, хай бо дар одноклассник дар вконтакте бинависен, номери карта ҳаст. Инам хали ёрдам. Доди ки ҳаста як вақт буд Nokia оператсиони системаш Symbian буд. Баъд як iPhone пайдо шид, iPhone ҳам хеле шикаст компания Nokia-ра. Компания Nokia ки банкрот шид, Microsoft харидакша бо соли 2016 контракт тамом шид кати Microsoft. Акн бигем компания Nokia ай сар зинда шидестай ва 2017 чанд ҳамун телефон меброра. Ози ма як-ду се суратша нишон метиҳам. Хай кадоме ки мисол як вақт мухлиси Nokia буд, метавонанд 2017 телефони Nokia бихаранд, Android-ай. Хай бигем ранги телефони ҳозиразамона, хали телефоне ки пеш буд не. Агар ки бигирем як вақто компания Nokia пеш буд. Вообще ай ҳамаи телефонҳо зур буд, бо тестатсои зур мебровад. Ай ака гум шид, танакои бо асар пайдо шидестай ва сураташон хай тамошо кунед, кадоме ки да мисол махкум мешава, интизор шавен. Мара мехоҳам оли телефони Nokia бигирам, сериоза да, Samsung ба мефурӯшам, Nokia мехарам. Оки ман да ба почта роӣ кунем вақте ки биромад, илтимос да, по-братски. Я шухр мекунам. Я, короче, спрошу мне отправить телефон Nokia через почту. Короче, выйдет телефон Nokia 2017, ну уже вот там, через пару месяцев я прошу отправить мне телефон Nokia. Да шучу. Ай ҳама ноутбуки қимат дар дунё, медонед чӣ хеле ай? Ка вариант фикр кунен дар комментария бинависен, стоп кунен, пауза кунен, бинависен дар комментария кадом ноутбук қиматай, баъд дальше бо биҷиқен там бо гӯш кунен. Ман боварӣ дорам ки бисёр одамо нависагиянд ки MacBook, яъне компания Apple
неки хато мекунем да конференция бигем яъне да показ цест унҷа да ҳар як компания технологияшона нишон медиҳад чӣ бовардагаан телефон яъне ноутбук ва дигар чизо. Компанияи Predator 21X номи ноутбук Predator 21X овонам хел ай ҳама компютери мошинитарин ай ҳама ноутбуки мошинитарин нишон дод. бо экранаш хали қад шидаге экранаш хали камтарак оза ман соатоша нишон метим шумо бинед. Ва соатаи ноутбука бинед ча ноутбук вообще необычный баъди рости гап параметроша ма ози хондум и хали параметро бисёр компанияи Asus ва дигар чизо надоранд. рости гапа бигум дошта бошарам ганда қиматай ва ин ноутбук худаш $9000 неста $9000. Прикинь, ноутбук стоит $9000. Ты бы взяла такой? Ты бы мне подарила? Нет? Тогда вон отсюда! $9000 да $9000 чӣ мешав харидам? Мошин, хона, дагон, қишлоқ ёки деревня, гражданство Российской Федерации мешав харида ва дигар чизое ки вообще да ё дар кора чемай ноутбук. Ин ноутбука хака бигем фақат под заказ мебурам, фақат под заказ ник уже бигирем чанга заказ кардагай мемаҳол просто гам хайрон ки нахон ноутбук не хака ака астан одам сумдор конечно ман намегум ки ноутбук ачка намехардан ки да $9000 ноутбук барои бозӣ кардан. Ин ноутбук асосан барои бозиай. инам хали хабаро буд имрӯз сазанак шениш дальше тамошо кунед. Илтимос аитон набарем подписаться да канали ма ва лайк мондан комментария кардан комментарҳои назм нависем бародаро. Одамое ки ма даврои кардагиам паспортошона суратҳои хештовошона ози ман мемонам кадоме ки мисол ҳамёра мешонаса дидагиай илтимос нависен ва хабар кунед. инам хали хабаро буд ҳама дахай то ҳафтаи дигар ёки то рӯзи душанбе сешанбе. ма хандидум ай таҳти дил қатид харидум қатӣ неки бетуна қапид декабр 2015 дер кардым тобистонда дер кардым ози ту дори ёбахши ту дори парин мудора гелен ваген муқаттикен той гушошон шикастагӣ ма олам дутай рӯи дили шикастагим қаттикен той шошон киштагӣ мегзарем ба пеши одамое ки шоран шишоҳора нигоҳ кардам дидум худмах чишмои сирхам